тамошобинони гиромӣ, масъалаи ҳифзи пиряхҳо яке аз мушкилоти глобалии замони муосир ба ҳисоб рафта ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. дар ин замина ташаббуси панҷуми ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ ҳамаҷониба дастгирӣ ёфт. вобаста ба ин масъала 14 декабри соли 2022 дар иҷлосияи 77-уми Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии пиряхҳо эълон гардид. ин иқдоми муҳим бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастгирии 153 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. бо мақсади бештари муаррифии ин дастовардҳои муҳим дар осорхонаи миллӣ толори доимамалкунанда фаъолият менамояд. дар толори мазкур маводҳо оид ба пиряхҳо ва гӯшаҳои намоишии осорхонавӣ ба пуррагӣ инъикосгари ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо мебошанд. шумо метавонед бо тамошои толори мазкур аз дастовардҳо ва ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти об ва ҳифзи пиряхҳо аз наздик шинос шавед. марҳабо ба осорхонаи миллӣ.